Салом, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Ман Мумин Аҳмадӣ бо ҳамкоронам таҳаввулоти охирини Тоҷикистону ҷаҳонро тақдими шумо мекунем. Имрӯз 30 декабр аст. Нигоҳе ба чанд гузориши барнома. Фурӯши доруе ки сабаби марги кӯдакон шуд, расман дар Тоҷикистон манъ гардид, вале ҳанӯз онро метавон аз бархе дорухонаҳо пайдо кард. Роҳ ба Макка наздик шуд. Як ширкати ҳавоии камхарҷ парвозҳои мустақим дар хатсайри Душанбе Кувайтро роҳандозӣ намуд. Парвозҳо дар хатсайри Кувайт Душанбе ҳар ҳафта ду маротиба рӯзҳои панҷшанбе ва шанбе сурат гирифта. Ва барномаи имрӯзаро бо тӯҳфаҳову паёмҳои солинавии овозхонҳои тоҷик ҷамъбаст мекунем. Ба тамоми мардуми азизам ва ба тамоми форсизабони дунё тамоми хушии зиндагиро таманно дорам. Ва дар оғози барнома аз тасмими мақомоти Тоҷикистон дар робита ба доруе мегӯем, ки аз истеъмоли он кӯдакон фавт диданд. Пас аз ҳалокати чанд наврас дар Ӯзбекистон доруи Док 1 Максро аз фурӯш дар дорухонаҳои Тоҷикистон берун карданд. Вале мушоҳидаи хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки то ҳол дар бархе дорухонаҳои Душанбе ва Хуҷанд ин нав дору фурӯхта мешавад. Тафсилот дар гузориши Муллораҷаб Юсуфзода ва Нигораи Фазлиддин аз шаҳри Душанбе. Номи дорои Док 1 Макс чанд рӯз аст, ки вирди забонҳост. Мақомоти Ӯзбекистон гуфтанд, 19 кӯдак баъди истеъмоли он ҷон додаанд. Баъди ҳодисаҳое ки дар Самарқанд рӯй дода буд, масъулини хадамоти назорат дар соҳаи тандурустии Тоҷикистон мегӯянд, аз пайи ҷамъ кардани дорои Док 1 Макс шуданд. Ба гуфтаи мақомот, бори ахир соли 2021 дорои Док 1 Макс аз Ҳиндустон ба Тоҷикистон оварда шудааст. Ҳоло дар нуқтаҳо умуман мо ҳамин корбарӣ кардем, ҳамагӣ 55 дона боқӣ монда буд, ки мо оварда ба ташхисгоҳ супурдем барои муайян намудан. Айни ҳол бошад, дар нуқтаҳои фурӯши яклух умуман фурӯш баро монда нашудааст. Мо дар ин бора кор карда истоем. Дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, доруҳои Док 1 Максро аз дорухонаҳо барчида гирифтанд, мушоҳидаи хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки то ҳол ин дору дар дорухонаҳои Душанбе фурӯхта мешавад. Аз ҷумла дар яке аз дорухонаҳо дар чорроҳаи беморхонаи Ёрии Таҷилӣ мо ин навъи доруро бо нархи 30 сомонӣ харидорӣ кардем. Масъулини дорухонаи Аслфарм дар шаҳри Хуҷанд ҳам дар фурӯш будани доруи Док 1 Максро тасдиқ карданд. Танҳо масъули яке аз дорухонаҳо дар шаҳри Кӯлоб гуфт, мақомот чанд рӯз пеш доруҳои боқимондаи Док 1 Максро аз фурӯш гирифтанд. Доруи Док 1 Макс дар Ҳиндустон тавлид шуда, барои табобати зуком ва паст кардани ҳарорати бадани кӯдакон истифода мешавад. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, дар бораи паёмадҳои манфии доруи Док 1 Макс то ҳол ягон шикоят нагирифтанд. Воқеаҳое ки дар ҷумҳурии ҳамсоя шуда гузашт, дар худамон ин хел ҳодиса ба қайд гирифта нашудааст. Аз ин ҷиҳат ягон бор нисбати сифатнокии ин мавод ягон мушкилӣ ё ки монеа ба вуҷуд наомадааст. Мақомоти Ӯзбекистон аз рӯзи 22 декабр фурӯши доруи Док 1 Максро манъ карданд. Дар робита ба марги кӯдакон дар Ӯзбекистон, дар Қирғизистон низ фурӯши ин навъи дору манъ шуд. Ширкати ҳиндии Марион Биотеш хабар дод, ки тавлиди доруи Док 1 Максро боздошт. Муллораҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Миёни Душанбе ва Кувайт, як кишвари хурди Халиҷи Форс, парвоз ба роҳ монда шудааст. Ин кишвар бо Тоҷикистон зиёд тиҷорат надорад, вале коршиносон мегӯянд, эҳтимол ин як роҳи кӯтоҳтар барои сафар ба Арабистони Саудӣ барои ҳоҷиёни тоҷик шавад. Кувайт ҳамсоя кишвари Арабистони Саудӣ аст. Ҳамкорам Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев аз нахустин парвози миёни Душанбеву Кувайт гузориш омода кардаанд. Нахустин бор ҳавопаймои ширкати Ҷазира Airways аз Кувайт ба шаҳри Душанбе расид. Беш аз 20 мусофир, аз ҷумла сафири Тоҷикистон дар Кувайт Зубайдло Зубайдзода ва чанд блогеру хабарнигор, баъзе аз намояндагони расмӣ ва чанде аз донишҷӯёни тоҷики донишгоҳҳои Кувайт шоми 29 декабр ба Тоҷикистон омаданд. Мо бо гурӯҳи мухталифи расонаҳо, блогнависон иборат аз 7 нафар, ҷамъияти Ҳилоли Аҳмар, ки раисаш ҳоло ҳаминҷост, омадаем. Зубайдулло Зубайдзода, сафири Тоҷикистон дар Кувайт, изҳори умед кард, ки бо ташкили хатсайри мустақим шумораи ҷаҳонгардон аз ҳар ду кишвар афзуда, ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ рушд хоҳад ёфт. Дар ҳоли ҳозир парвозҳо дар хатсайри Кувайт Душанбе ҳар ҳафта ду маротиба рӯзҳои панҷшанбе ва шанбе сурат гирифта, тадриҷан бо афзудани рафту омади мусофирон ва низоми ҳамарӯза гузаронда мешавад. Нархи билети ҳавопаймо ба ҳар ду самт 175 динор, муодили 510 доллар будааст. Лоукост-перевозчик, который все почему-то считают, воспринимают негативно. Ширкатҳои ҳавопаймоии лоукост ё камҳазина маънои онро надорад, ки хизматрасониаш бад аст. Шояд фикр мекунанд, ки гарон нест, сифати хизматрасонӣ хуб нест. Ширкати ҳавопаймои мо панҷситора аст, тайёраҳои мо наванд ва парвоз бароҳат аст. Роҳаткурсиҳои мо кушодаанд, аз ин лиҳоз ҳатто барои ман ба ин синну сол нишастан дар ин курсиҳо бароҳат аст. Даже с моим возрастом и моей комплекцией сидеть на кресле на любом ряду очень комфортно. Бештар тавассути давлати Туркия ва Узбекистон, Дубай, шаҳри Дубай ба Тоҷикистон сафар менамудем. Ва вақти сафар низ, яъне сафар кардан ба давлати Кувайт аз Тоҷикистон ё аз давлати Кувайт ба Тоҷикистон сафар намудан вақти тӯлониро талаб мекард ва инчунин харҷи сафар низ хело гарон буд. Кувайт бо Ироқ ва Арабистони Саудӣ ҳамсарҳад аст. Кишвари содиркунандаи нафт буда, робитаҳои дипломатии Кувайту Тоҷикистон соли 1995 барқарор шудааст. Байни Кувайту Тоҷикистон виза вуҷуд дорад ва бо далели кам будани мусофирон муваффақ шудани ин хатсайр дар гумон аст. Аммо ба роҳ мондани зиёрати муқаддасоти динӣ тариқи ин масир хатсайр баста нахоҳад шуд. Муҳаммад Шариф Сулаймонов, паҳлавони маъруф ва мураббии варзидаи гӯштии самбо дар Тоҷикистон, 70 сола шуд. Ӯ аз зумраи паҳлавонони номдори тоҷик аст, ки дар байни мардум шӯҳрати хоса дорад. Паҳлавони тоҷик даҳҳо шогирд тарбия кардааст, ки дар мусобиқаҳои дохил ва хориҷ борҳо пирӯзӣ ба даст овардаанд. Ҳамкорам Нарзуллоҳи Латиф ва Барод Юсуфӣ бо ӯ суҳбат карданд, ки ҳоло як пораашро инҷо мебинем. Дар хотирам аст, ки бори шумо шоҳҷоизаи як мусобиқотро дар Узбекистон ба даст овардед. Ин уштур буд, уштури зинда. Ҳамин хел не? Бале. Ҳамин давраи мо хай ӯ солҳое ки мо давраи истиқлолият набуд, ки бана имрӯз ин даврада ҳар як сол 10-20 мошино мемонданд. Ва ҳамон даврада мукофоти пештараш болотараш ҳамин аспу шутуру то ҳатто мотоксиклҳои ман сечарха ва мукофот гирифтем дар Самарқанду Бухоро. Ва баъдан соли 85-ум аввалин бор мошин мондан ҳамин байни вазни, яъне мутлақ паҳлавонони аз вазни 90, 80, 90 кило боло 10-15 кас қувваозмоӣ кардем ва насиби мо будааст автомошинаи Нива мегуфтанд, на панавш мошинша ҳам гирифтем. Дар идомаи барнома паёмҳои солинавии сарояндаҳои кишварро дорем, ки ҳоло бо ҳам мебинем. Бигзор ки ба соли 2022 ҳазор раҳмат, бисёр соли хуб буд ва соли 2023 бигзор ки соли боз аз ина хубтар шавад. Бигзор ки ватанамо гулгулшукуфон бошад, боз аз ин ҳам пештар равад, халқамо бою ба давлат бошад, саломат бошад ҳамеша ва ҳамеша мардумамо муваффақ бошад ва бигзор боз соли оянда боз якдигария боз табрик карда ба оғӯш гирем. چشمان تو گفتم بشکست. عجبا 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 صرف باشد مندگی از پای تو، چون از آن جلوه و جمال تو گفتم بشکست. من از آن بازو و دستان تو گفتم بشکست. بینما جلوه و جمال. من ба тамоми мардуми азизам ва ба тамоми форсизабони дунё тамоми хуши зиндагиро таманно дорам. Бигзор ин соли нави мелодӣ бисёр як соли нави хуб бошад ва соли оянда низ барои ҳамаи мо соли пурбарору хуб бошад. Озодӣ дар соли 2023 муваффақият хоҳонам. Бигзор ҳамеша ҳамаи шумо сиҳат бошед. Вале бисёр муҳим аст охири он рӯзо саломатии худро нигоҳ доред ва ҳамеша хушҳол бошед. Бурдборӣ. Ки ҳамеша хушбахт бошанд. Соли гузашта, яъне ки ин соли 23 22, яъне бо худ ҳама ранҷҳоро гирад, ҳама касалҳои нодурустро гирад ва ба соли 23 бо қадамҳое гӯем ки устувор ҳамамон қадам занем, бе касал, бе ранҷ, бе танҳо ханда бошаду суруд бошаду. Соли нави мелодӣ барои ҳамаи халқи шариф Тоҷикистон чӣ гӯям, тамоми хушҳои зиндагиро таманно дорам ва чӣ мушкилие дар ин сол буд, орзу дорам ки дар соли нав ҳама раваду, яъне рӯзҳои хуштар биёянд. Барои ҳамаи тамошобинон ва барои ҳамаи мухлисонам ман сиҳату саломатиро орзумандам, чунки саломатӣ аз ҳама асос аст. Поёни барномаи Ахбори Озодӣ. Шумо ҳар соат хабарҳои нав бо аксу видеоро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Ютубу, Телеграм ва Тиктоку Одноклассники метавонед пайдо кунед. Ба поёни соли 2022 ҳам расидем. Соли хубу бобароре дошта бошед.